салом дуруд дӯстони азиз, ин ҳаме коркарди ин ҳаме рисункаро пешниҳод шумо кардаиста. Навора хуб тамошо кунем, ҳамаша мефаҳмем. Подписатся кунем, иншаллоҳ навораро фаҳм кунем. Коркарди ин ҳамшили пулура провардан мегирем, иншаллоҳ ҳар он чиз мехоҳем бо дар комментария бинависед. Ана дӯстони азиз, ана ҳамиҷада мо яке ай рисункоиро мезанем ки шумо навора хуб тамошо кунем, мефаҳменаш. маҳози коркарди амира барои шумо мефаҳмонам. Ҳамин навора ай аввал то охира тамошо кунем, шитоби ҳамаша хуб бифаҳмем. Девол дар ҳолати шикатур қарор дорад. Ин шикатурай тамом. Ягон чизи дига надорад. Инҷа беседка ҳай. Инҷа беседка ҳай. Ҳанами беседкада ҳамҷада туннел ворӣ мешавад. Карочи рисункаи туннелӣ мешавад ки дар названи дидед. Анака давомаша тамошо кунем. чӣ хел мешавад масъалаи коркардаш, иҷара мо чӣ мешакем, чӣ намешакем, чӣ хел мекунем, ҳамаша папаряткам мефаҳмонем. ҳозир ман иҷара ба клей певия грунтовка мекунам. 10 литр об мегирам, дарам 10 литр об, нимта певия мезанам, мекавамаш. ҳамҷара як бор грунтовка ба хотири чангаш мекунам. зиёдтии грунтовкара ин далшина иҷода мешакам. хулоса ҳам бисеткада полни анака ира шумо инаи шаки гуфтем, оғози саршавишай ҳамаша баротон мефаҳмонам. навора то охира тамошо кунед. инами беседка ҳай, инами друнша, инами проходнойда, инами друи онҷа туннел мешавад. хулоса ки грунтовкаш мекунем ки хоқ шавад, далша тамошо кунем, бифаҳмем ки чӣ мешакем. масъалаи певера бе нишонтон бутем. певияи оригинал ки 25 сомон мештами 25 сомон харидагем. инами певера 10 литр буда нимша медозам, мековам, ранги дуғ мешавад, ширвор мешавад, баъд амҷада мешакам. хулоса ки инаиша нишон додум. ба валик шакида мешавад. ина ана валик мегирем. ишони азиз, баъде ки ҳамин шикатур кардагира грунтовка гуфтем ба клей певия, баъд аз ҳамон баъд анами грунтовка мегӯянд, грунтовкаи бежви, яъне ки аями травертина барои слои якуме жидкиша мегирем, мезанем, яъне ки ҳамин грунтовка ном дорад. ҳозир ман шуморо сатилша нишон медиҳам. грунтовка барои фасад, барои фасад мақсад инами свети бежви тайёр мекунем, дар анами мешакем. хулоса задагем анака қоқ шава, иншаллоҳ хела қоқ шава, қоқ шава айпаи рисунка мешавем насиб боша. наворат хуб тамошо кунем. баъд аз шикатур ба клей певия грунтовка кардем, баъди ё ай грунтовкаи травертин барои фасад, ай болои шикатури декоративка. баъдан и ки қоқ шид, бас скотчдани шурӯъ мекунем. кароч ина дӯстони азиз, баъде ки ҳамон қоқ шид, скотч задем. аки скотчданиму мақсад 10-12 соат вақта мегирад. ҳамаро ман видео карда наметавонам. мақсад ин хел скотч мезанӣ, коми камтарак тасаввур дорӣ, мефаҳмиш иншоаллоҳ. баъд ин стойкаҳо шоколадни мешавад. уже ман қариб фаромӯш кардам, ҳамҷара на камтарак кардам. аян ҳамун свет нами стойкаҳода меояд, ҷа стойка ҳай. мақсад ки скотчи немтари 1 сантиметра қатъ кардагем ҳамаша. намхе метавонем ки намхе кунем. мақсад ки иҷаи хеле ки айсоби одамам бад боша бисёр пешмонда мо наметавонем видео кунем. ба ҳамон хотир ин масъалада мақсад ки бифаҳмем. хоб анака ҳозир дараши мезанем, бо нигоҳ кунем ки ҳамин чӣ хел меояд, бо пешниҳод шумо мекунем. бегаҳ шид, шав шидагия, прожектор гирён кардем. инҷа намхе хулоса ки мерем давомша тамошо мекунем, мо мефаҳмемаш ки бо чӣ мешавад. инҷа 3-4 свет мешавад, якта якта мезанам, нишонтон метавам, ё ин ки агар фаромӯш кардам, дар охир нишон метавам. об шишта ана чой дод шоколадни тёмни шоколадни дар кор буд, чакидагиам. уста видишто омадиса, ина чӣ хеле ки дидистем.
ай шоколадни накӯз боқимондаша бо рӯз да мекунем, ай саҳар давом метиҳем, бо нишонтон метиҳем ки чӣ хели сатили травертинаи шоколадни ҳамаша нишон метиҳем. Иҷа чанд свет мешавад, инака тёмни шоколадни, ай сиёҳ, ай бежи, ай молочни, ай свети осмонӣ, ҳам хулоса 4-5 светка тайёр мешавад. мақсад давомша нигоҳ кунем, бо мефаҳмемш. и пола яка калидора яка медуре уҷо дар мешавад, стенаш и тараф стенаш и потолок шавад. хеле ана дарш тамошо кунем ки бо чӣ мезанем, кон светша мезанем баъди свет бо нишон. ана дӯстони азиз, баъд аз тёмни шоколадне ки задемо, шумо тамошо кардем, баъдан бежеви светҳа мезанем. ина задагием уже ҳозир мен шумо сатилора гуфта будам, нишон метам. тёмни шоколадне ки коди сатилиш 8 20 килога декоративка. хулоса ки ин нами тёмни шоколадниш буд. ана бежеви светаш инияй коди сатилиш 4 декоративка. неҷа колер қуш кардам, камтар серангиш кардам. инаҳа и бежеви молочниай ман инҷада бежеви охра бежевиш кардагим, охра навиштаги айна. ҳам бежевиам копияи ҳами ранги ҳами охра. хулоса ки инами аями травертиное ки задестам ман, инами травертино қати задестам. ҳана ки ҳозир ина иҷора бо задан дар кор, тора задан дар кор. хулоса ки мо ҳамаро по порядкам фаҳмода рафтесем, далш тамошо кунем. ҳозир бо мефаҳмем ки баъди бо чира зада мешавад. мақсад ки мо ина сафеда задем, молочни сафеда, баъди ӯ ина шоколадни, баъди шоколадни бежеви, ана ки ҳозир бо ана свети потолокша задан дар кор. ана ӯра ки задем, баъд навбати поёна мешавад. давома тамошо кунем. хуб, ана ки тамошобинони иззатманд, дӯстони азиз, мо ҳами туннел мегем, калидоре ки кардем, болоша ина свети кабудша задем, потолокаю. хулоса ки баъди бежеви мо анаи света задем. дар иҷа ман худам отдельни аямиро тайёр кардастам. иҷа колериш дохта задастам. колераиш голубой кабуд қати. хулоса травертин да дохта задастам. и айбулои ду слой лак меояд, и пол нимоиш мешавад. мақсади бе ягон проблема, и масъалаш кафолат дора, мо иш мекунем. сами гравни шӯра надошта боша ҳамин замино, ҳамин деволо, тамом дига ҳар он чизе ки аз ҳисоби кори кач ҳисоб мешавад, мо хунун ба ин масъала ҷавобгӯем. ана ки ҳозир ин свети осмониро ҳам ки задем, хоб ки боша. ина ин бари стойкаро мо бояд бизанем, ӯ бари стойкаро бояд бизанем, ина иҷаро бизанем. ана ки баъди кабуд давомша бинем ки бо чиро мезанем. иҷа ҳозир мефаҳмонем ҳамаша оста оста. ана и баъди осмони ина сиёҳа задем, сиёҳа задагим. сиёҳа задем. ана ки ду параи ҳами стойка, инами ду параи стойка мондаги тамом. иншаллоҳ ки и рисункани тамом мешавад. краска куниш. хуб, баъд шурӯъ мекунем бо бас скотчданиши дигаш бо қайд давомша нигоҳ. хуб, ана тамом кардем поли травертин зани. ана ҳамира
масъалаи нами размерушда мақсад нагуфтем бигем ки вобаста ба нами квадрате ки мезанӣ ҷамо ду ба ду да кардагем мешавад ки 12 ба 12 ё ки 3 ба 3 280 ба 280 ҳар размер да ҳар размер мемонад. Барои ҳам қадари ҷама наметавонам бигӯм ки размерума чанд мондагием. Наира ай бежви молочный задагием. Мақсад на я свет, на 2 свет, на 3 свет, 4 свет, қати сиёҳ 5 свет қати ҳамиҷо ҳозимо намира задем. Травертинаи ҳамаш дар ҳар чи тайёр кардагием дар колер на я светаш 2 светаш 3 светаш 4 5 светаш дар ан 5 свети ки ана ҳамира мо тайёр кардагием. Як намуд ду намуд скотчи 2 сантиметра скотчи 1 сантиметра рафтагия. хайр ӯз мекунем результата нишонтон медиҳем. хуб ки бошана рисункаи мо ани тайёрай. Фақат анами ду пара бари углу мондагия. Иншоллоҳ ки аз янами свети кабуд нияти заданаш дорем. Занамаш инай бад мо видеош конкретни бармешавем намебуд инами рисункаи туннели. хуб ана уша ки задем бо нишон медиҳем. бо видеош вообще дига мешавад мо мебинем. бакавой ҳамаш травертин қатия ягон чизи дига надора карочи полни ба травертина. хуб ана ка тамошобинои иззатманд подписчикои канали ман дӯсту бародару нигоҳ кунем ки ина рисункаи навбати мадара беседка 100% тайёр шуд. ина инҷа стойка задагим иҷаш кирпич мешавад. хаёл яка 100% коркардаш тайёр шудагия. фақат лакш мондаи нузода нишонтон метиҳем иншаллоҳ. лака мезанем бо нишонтон метиҳем. нехели девори ростиш катур кардагида 5-6 намуд свети травертин хати анами рисункара ина задам. ина кадомида ки анам хеле рисункҳо маъқулай. мақсад ина номерои болои экран будада муроҷиат кунед дар WhatsApp бинависен ё ин ки галасавой кунед иншаллоҳ ҷавоби саволтонро мегирем. ана ки навора нигоҳ кунед ки лакша мезанам бо чӣ хел мешавад намешавад. не стойкора ки задем бо қатӣ бо чӣ вид метавад бо мебинед. так что ина кадомед ки тамошо дорем меҳмони подписатсия кунед каналда иншоллоҳ навораи ҷолиб бо мебаромадан мегирад бибинед. ана дӯстони азиз тамошобинони иззатманд рисункаи мо поли 0 дар 0 тайёрай. иншаллоҳ ки беҳтарин омадагия. ина кадоме мехоҳед дар номерои болои экран буда муроҷиат кунед. WhatsApp-ай бинависен ё ин ки голос кунед иншоллоҳ ҷавоб шароитон мекунем. масъалаи нархшда масъалаи расходшда дар бораи ҳама чиз пурра информатсиятон метиҳем иншаллоҳ. ҳамаш ай травертина дӯстони азиз тамошобинои иззатманд зинаибад рисункае ки ман дар беседка задам 4-5 свет қати нигоҳ кунед чӣ хел беҳтарин омадагия. навора паҳн кунед иншаллоҳ ки кадоме мехоҳед дастгиримон кунед дар канал подписатсия кунед наворора история кунед иншаллоҳ ки бо чизе мехоҳед бинависен мо онро пешниҳоди шумо мекунем.